конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон сохти давлатдории моро муқаррар кард аз боби як бармеояд ва дар боби ду ки вобаста ба ҳуқуқ, озодӣ, вазифаҳои асосии инсон ва шаҳрванд равона шудааст. ҳамоно ҳуқуқ озодии инсонро эътироф кард ва ҳимояи давлатии онҳоро кафолат дод. На танҳо сохти сиёсати дохилии моро муқаррар кард, ҳамзамон дар сиёсати хориҷии мо низ конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон нақши меҳварӣ дорад ва имрӯз дар заминаи меъёрҳои конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон давлату ҳукумати тоҷикистон сиёсати хориҷии худро ба роҳ мондааст ва бо мақсади пуштибонӣ аз манфиатҳои давлату миллат ба созмонҳои байналмилалӣ ҳуқуқи аъзо шудан ва аз онҳо хориҷ шуданро дорад. бинандагони гиромӣ, дар ин қисмати барнома суҳбати фосилавии ҳамкорамон Юсуф Ғанизода вобаста ба ин мавзӯъ омода гардидааст ки моро ба ин мавзӯъ бештар ошно мекунад. тамошобинони иззатманд, барномаи субҳи Тоҷикистон идома дорад. дар ҳамин қисмати барнома суҳбати фосилавӣ анҷом медиҳем бо номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ, ҳамзамон декани факултети дипломатия ва сиёсати академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Далер Қодирзода. дар оғози суҳбат мехостем вобаста ба нақши конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ чанде аз андешаҳои худро баён мекардед. конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз ҳуҷҷатҳои асосӣ ва расмие мебошад, ки дар худ таҳкими сулҳу субот, оромӣ ва ҳифзи истиқлолияти давлатиро дар бар гирифтааст. конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ба ҳайси давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона муаррифӣ намудааст. хусусияти дигари конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар он аст, ки дар конститутсия инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ мебошанд. маҳз ин меъёрҳо дар санадҳои меъёрии ҳуқуқи байналмилалӣ низ муқаррар шуданд ва аз ин бармеояд, ки меъёрҳои конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгӯ ба талаботи санадҳои байналмилалӣ мебошанд. дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон манфиатҳои миллии миллати тоҷик ба инобат гирифта шудааст. бинобар ҳамин сабаб конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ҳайси даҳгонаи конститутсияҳои беҳтарини ҷаҳон эътироф карданд. ва дигар хусусияти конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар он аст, ки дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон манфиатҳои миллӣ ва манфиатҳои давлат ба таври бояду шояд муқаррар шудааст ва ин заминае аст, ки дар конститутсия ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқи ӯ ба озодӣ, ҳуқуқ ба таҳсил, ба озодии сухан, ба саломатӣ ва дигар самтҳо ба таври воқеӣ муқаррар шуданд. ва конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ин муайянкунандаи мақсаду мароми ҳазорсолаи миллати тоҷик мебошад. яъне дар конститутсияи мо муайян шудааст, ки миллати тоҷик соҳиби давлати ҳуқуқбунёд, демократӣ ва дунявӣ аст ва тамаддунофар будани миллати тоҷик муайян гаштааст. яке аз самтҳои асосии сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро сиёсати хориҷӣ ташкил медиҳад ва он аз конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, ки як санади олии меъёри ҳуқуқӣ ба ҳисоб меравад, манша мегирад ва конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон низ ин навъи сиёсатро муайян кардааст. дар ин робита шумо чӣ андеша доред? дигар хусусияти конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар он аст, ки дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам сиёсати дохилӣ ва ҳам сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон муайян шудааст. яъне дар конститутсия муқаррар мешавад, ки Тоҷикистон сиёсати дарҳои боз, сиёсати сулҳуҷӯёнаро пайгирӣ менамояд. конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистонро муайян мекунад ва дар моддаи 11 конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар мешавад, ки Тоҷикистон сиёсати сулҳуҷӯёнаро дар амал татбиқ менамояд. ва ҳамин аст, ки имрӯз ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, миллати тоҷик на танҳо дар дохили давлат, балки дар арсаи байналмилалӣ ҳифз карда мешаванд, ки ҷаҳони имрӯзаро фаро гирифтааст мекунад. яъне конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ин муайянкунандаи сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон низ мебошад. ва дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон
که جمهوری تاجیکستان به حیث دولت حقوق بنیاد یعنی معین شده است و کنستیتوسیا در این زمینه یکی از سندهای والای می باشد که تمامی دیگر سندهایی که در جمهوری تاجیکستان قبول میشوند باید به طلبات‌های کنستیتوسیا جوابگو باشند. هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان باید به کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان احترام گذارد، چون که احترام گذاشتن به کنستیتوسیا و قانون‌ها این احترام گذاشتن به حقوق و آزادی‌های خود و دیگران میباشد. اظهار سپاس به شما برای بیان اندیشه‌ها. تماشابینان عزتمند، واقعا هم کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان در تحکیم پایه‌های استقلال دولتی و براه ماندن سیاست خارجی نقش کلیدی دارد و این کنستیتوسیا محض این کنستیتوسیا همچون یک سند عالی معیار حقوقی توانست که استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را استوار و پاینده گرداند و همه آن آرمان‌های ملی که در ضمیر هر فردی بیداردل نهفته بود توسط قبول این قانون اساسی عملی گردیدند. صحبت فاصله‌ای داشتیم با نامزد علم‌های حقوق شناسی همزمان دکان فاکولته دیپلماتیا و سیاست اکادمی اداره‌کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان دلیر قادرزاده. موافق ماده 34 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان مادر و کودک تحت حمایه دولتند. در اساس این ماده کنستیتوسیا مادران و کودکان در مملکت یک قطار امتیازها دارند. واقعا یعنی معیار کنستیتوسیا مقرر کرده است که در جمهوری تاجیکستان مادر و کودک تحت حمایه و غمخوری بی‌واسطه دولت و حکومت قرار دارند. این تدبیر با آن روانه شده است که در جمهوری تاجیکستان صحتی مادر و کودک همیشه تحت توجه قرار داشته باشد و متناسباً نسل سالم، نسل سازنده به وی رسد و تواند که این نسل همچون وارثان ارزنده دولت و ملت در رشد من بعده جامعه تاجیکستان سهم سازگار گذارند. بینندگان گرامی، یادآور می‌شویم که شما برنامه صبح تاجیکستان را تماشا کرده ایستادید و ادامه موضوع باشد در گزارش همکارانمان پیشنهاد می‌گردد. کنستیتوسیا چون سند معیاری و حقوقی قوه عالی حقوقی داشته، پایه‌گذار دولت صاحب استقلال، حقوق بنیاد، دموکراتی، دنیوی، یگانه و اجتماعی تاجیکستان می باشد. در اساس این حجت سرنوشت‌ساز، حقوق و آزادی‌های شهروندان کفالت داده می شود. کنستیتوسیا ترتیبات اساسی حقوقی حیات جامعه بوده، قانون اساسی مملکت محسوب می یابد. محض با شرافت پیشوای ملت، ساخت کنستیتوسیونی در کشور برقرار گردیده، زندگی آسایشته مردم تامین شد. در واقع این بخشنامه ملت تنظیم کننده و کفالت دهنده حیات جامعه بوده، حمایت کننده منفعت‌های دولت و ملت است. در ماده 34 کنستیتوسیا قید گردیده است که مادر و کودک تحت حمایت و غمخواری مخصوص دولتند و در اساس این ماده امتیازهای زیاد به مادر و کودکان داده شده است. یعنی این مفهوم معنی را دارد که جمهوری تاجیکستان، حکومت جمهوری تاجیکستان و سیاست پیشگرفته اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بحری بلند برداشتن و بحری دستگیری همه‌جانبه یعنی که ساحه اجتماعی مادران و کودکان چاره‌های ضروری اندیشیده می شود. امکانیتی که به زنان یعنی که مادران و کودکان داده است، یعنی که از همه مهم این در قانونگذاری مهنتی قید کرده شده است. یعنی مطابق قانونگذاری مهنتی، مطابق کودکس مهنتی جمهوری تاجیکستان با زنانی که در مدت حامله‌داری قرار دارند با مشغول شدن کارهای وزنین و کارهایی که به سلامتی آنها ضرر دارند منع کرده شده است. مطابق قانونگذاری مهنتی زنانی کارمندی که در رخصتی تولد قرار دارند کمک پولی ها از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان از جانب دولت پیشنهاد کرده می شود. یعنی که مقصد کمک پولی به این گونه زنان دادن بلند برداشتن سطح زندگی آنها را در بر میگیرد و همچنین مطابق کودکس مهنتی جمهوری تاجیکستان و مطابق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان وابسته به حفظ حقوق کودکانی که در سن 14-15 سالگی قرار دارند و عموما کودکان نورسانی که قوه قابل عمل قرار دارند با آنها مطابق کودکس مهنتی جمهوری تاجیکستان با مهنت مشغول شدن امکانیت داده شده است. یعنی که مطابق کودکس مهنتی جمهوری تاجیکستان از سن 15 سالگی با کودکان امکانیتی با مهنت شغل ورزیدن را امکانیت داده است.
مطابق ماده 33 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان دولت اویله را همچون اساس جمعیت حمایت میکند. هر کس حقوق تشکیل اویله دارد. مردان و زنانی که به سن نکاح رسیدند حقوق دارند آزادانه عقد نکاح بندند. در اویله داری و بیکار کردن عقد نکاح زن و شوهر برابر حقوقند. همچنین طبق ماده 34 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان به مادران و کودکان حقوق‌های زیاد داده شده است. چون این غمخواری‌ها نسبت به هر یک شهروند دولتی ما ظاهر گردیده، هر شخص می‌تواند از این حقوق‌های خود استفاده کند. خاصه مادران با استفاده از حقوق و آزادی‌های خود موافق مقررات این حجت سرنوشت‌ساز در تربیت نسل سالم و سازنده سهم گذارند. اعتراف و حفظ و حمایت و غمخواری مخصوص دولت نسبت به این کاتگوری سوبیکت‌ها نسبت مادران و کودکان در سطح سند عالی حقوقی در سطح کنستیتوسیا گواهی آن است که سیاست اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان برای حفظ و ارج گذاشتن و مقدس دانستن پایه‌های حقوق و آزادی‌های مادران و کودکان روانه کرده می‌شود. در این اسنا این معیارهای کنستیتوسیا که مادر و کودک را تحت حمایت و غمخواری مخصوص دولت قرار داده است، سرچشمه و زمینه حقوقی تنظیم حقوق و آزادی‌های مادران و کودکان در دیگر سندهای معیاری حقوقی گردیده است. یعنی از سرچشمه از این معیار کنستیتوسیونی در دیگر سندهای معیاری حقوقی، دیگر سندهای زیرقانونی، همچنین حجت‌های استراتژی از قبیل برنامه و کنسپسیا و استراتژی‌ها، حقوق و آزادی‌ها، افضلیت‌ها و همچنین رشد و تکامل دادن حفظ حقوق زنان و مادران در دایره این حجت‌های بالاذکر مستحکم کرده شده است. همزمان کنستیتوسیا در برابر دادن حقوق‌های شهروندان آنها را وظیفه‌دار می‌کند که حقوق، آزادی و شأن و شرف دیگران را اعتراف نمایند. این همه بر آن دلالت می‌کند که کنستیتوسیا کفالت آزادی، شأن و شرف و حقوق انسانی هر یک شهروند تاجیکستان است. این حجت سرنوشت‌ساز تنظیم کننده زندگی ما و کفیل حقوق و آزادی‌های ما شهروندان میباشد. барномаи ҷашнии субҳи тоҷикистонро идома медиҳем бинандагони азиз ва ёдовар мешавем ки воқеан конститутсия заминаҳои ҳуқуқии инкишофи соҳаҳои гуногунро дар ҷомеаи тоҷикистон ба миён овард, гузошт ва аз ҷумла рушди соҳаи фарҳангро ки имрӯз ҳунармандон бо истифода аз ҳуқуқҳои конститутсионии худ дар рушди фарҳанг саҳм мегузоранд ва бевосита тараннум ва васфи дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ мекунанд. ба ин манзур ҳоло суҳбате дорем бо ҳунарманди ансамбли давлатии фалаки кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Шӯҳрат Сайнаков. конститутсия аз нигоҳи ҳунармандон чӣ гуна санад аст? конститутсия шиносномаи давлату миллат ва бахтномаи миллат аст. маҳз конститутсия имконият фароҳам овард ки мо ҳунармандон озодона кору фаъолият мекунем. албатта истиқлолият хело имкониятҳои фароҳам барои ҳунармандон овард ва мо ҳунармандон аз ин хело шод ҳастем ки дар замони истиқлол ин қадар сурудҳои беҳтарин дар васфи ватан дар васфи тоҷикистон эҷод кардем ва мо аз ин хело хушҳолем. кӯшиш мекунем ки дар ояндам дар ин ҷашнҳои бузург ки мо дорем ва дар васфи истиқлол, васфи ватан, васфи тоҷикистон сурудҳои навбанавро эҷод карда барои тамошобин пешкаш мекунем. яке аз меъёрҳои конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ин ҳифзу ҳимояи манфиатҳои давлату миллат мебошад. ҳифзу ҳимояи манфиатҳои давлату миллат бо шаклҳои гуногун метавонад сурат гирад, махсусан бо рӯҳияи ифтихормандӣ аз ҳуввияти худ, аз асолати худ ки замина мегузорад ба пуштибонӣ аз манфиатҳои давлату миллат. инҷо тавре ки сухан дар бораи ҷашнҳо рафт, Шӯҳрат Сайнаков ҳунарманде аст ки дар чандин ҷашнҳо иштирок кардаанд, ҳамон гуна ки шоҳид ҳастем ва инак омода аст ки як суруди зебоеро пешкаши мо шумо гардонад. ای وطن نامی تو دنیای من است، قله هایت سری
من است. خاکی تو گوهر و طلای من است یاره. تاجیکستانی منی ای وطنم، مادری جانی منی ای وطنم. تاجیکستانی منی ای وطنم، مادری جانی منی ای وطنم. گر به حفظت ندهم جان و تنم، نمک افزار شود در بدنم. گر سری ننگی تو پیمان شکنم، ناسزاوار در این ملک منم، ناسزاوار در این ملک منم. تاجیکستانی منی ای وطنم، مادری جانی منی ای وطنم. تاجیکستانی منی ای وطنم، مادری جانی منی ای وطنم. طفلی پرورده ای ارمان تویم، جان فدا در سری پیمان تویم. عاشقی حسنی گل افشان تویم، عاشقی حسنی گل افشان تویم. اندل بی چمنستان تویم، اندل بی چمنستان تویم. تاجیکستانی منی ای وطنم، مادری جانی منی ای وطنم. تاجیکستانی منی ای وطنم، مادری جانی منی ای وطنم. امروز مقدس به همه باد مبارک، بر خلق وطن دولتی آزاد مبارک. امروز مقدس به همه باد مبارک، بر خلق وطن دولتی آزاد مبارک. امروز که عید است، خوش روز سعید است، با قلب پر از مهر و وفا از طرفی خلق، همچون شرفی خلق بر دست برآمد، چون بخت برآمد. امروز مقدس به همه باد مبارک، بر خلق وطن دولتی آزاد مبارک. امروز مقدس به همه باد مبارک، بر خلق وطن دولتی آزاد مبارک. امروز که عید است، خوش روز سعید است، تو گوهری نایاب ما را به کف آمد، بر ملت تاجیک همچون شرف آمد. امروز مقدس به همه باد مبارک، بر خلق وطن دولتی آزاد مبارک. امروز مقدس به همه باد مبارک، بر خلق وطن دولتی آزاد مبارک. امروز که عید است، خوش روز سعید است، بر کشور تاجیک همچون شرفی خلق گردید مقرر، هر چهره منور. امروز مقدس به همه باد مبارک، بر خلق وطن دولتی آزاد مبارک. امروز مقدس به همه باد مبارک، بر خلق وطن دولتی آزاد مبارک. дар замони соҳибистиқлолӣ барои муайян намудани сохти конститутсионӣ, таҳкими низоми қонунии ҷомеа, самтҳои ҳаёти ҷамъиятӣ ва рушду инкишофи соҳаҳои гуногун дар ҳаёти ҷамъиятӣ заминаи воқеӣ гузошта шуд. ҳамзамон дар ҷумҳурии тоҷикистони азизи мо зери сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, мардуми шарифи тоҷикистон дар якҷоягӣ бо хидмати аҳлона ва софдилона ба ин марзу бум тавонистанд ки ба рӯзгори орзуӣ, яъне он рӯзгоре ки пеш аз даврони соҳибистиқлолӣ орзу мекарданд, таманно мекарданд, бирасанд ва имрӯз дар ин фазо ва зери парчами сулҳу дӯстӣ бо шукргузорӣ зиндагии шоиста намоянд. ин ҳама самараи соҳибистиқлолии давлати мост ки дар фазояш сулҳу субот ҳукм фармост. ҷавонмардони шуҷои ватан ин нуқтаро ба хубӣ дарк намуда, пайваста барои ҳифзу ҳимояи ин марзу буми кишвар тибқи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон содиқона хизмат мекунанд. гузориши навбатии ҳамкорамон Бунафша Юсуфӣ ин матлабро идома медиҳад.
конститутсия бо раъи мардум пазируфта шуда асосҳои ҳуқуқии ҷомеаи демократӣ дунявӣ ягона ва ҳуқуқбунёдро муайян намуда барои бунёди онҳо заминаҳои мусоид фароҳам овард. бунёди қувваҳои мусаллаҳ ва нерӯҳои ҳарбии таъмини мудофиа дар таърихи навини давлатдории тоҷикон падидаи муҳимтарини замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон аст, зеро нерӯҳои ҳарбии таъмини мудофиа кафили давлату давлатдорӣ ҳастанд. ватан ин бисёр як калимаи муқаддас аст. хизмати модар ватан қарзи ҳар як ҷавонмард ба шумор меравад. мо бояд ватани худро аз сидқи дил муҳофизат намоем. ман ихтиёран ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шомил гашта ва хизмати модар ватанро софдилона иҷро намуда истодаам. ватан эй маснаду тахти бузургон, туро аз меҳри дилҳо офариданд. ватан гуфтанду ҷони хеш доданд, туро яктову танҳо офариданд. шоистаи зикр аст ки таъсиси қувваҳои мусаллаҳ ҳамчун асоситарин пояи давлатдорӣ ва давлати демокративу ҳуқуқбунёд дар асоси конститутсия, қонунҳо ва меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалӣ сурат гирифтааст. яъне боиси ифтихор аст ки дар давлати ҳуқуқбунёди тоҷикистон қонуният решаи бунёдии қувваҳои мусаллаҳ ва ҳамаи сохтору воҳидҳо мебошад. тартибу низоми хизмати ҳарбӣ дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мудофиа ва оинномаҳои ҳарбӣ ки аз конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон маншаъ мегиранд ба роҳ монда шудааст. оинномаҳои ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, оинномаи сафороӣ, оинномаи интизомӣ, оинномаи хизмати дохилӣ ва оинномаи хизмати гарнизонию қарабулӣ асноди муҳими меъёрии ҳуқуқие ҳастанд ки моҳияти интизоми ҳарбӣ ва тартиби хизмату ӯҳдадориҳои ҳарбиро муайян намуда чун тафсири қонун дастури раҳнамои амал қарор гирифтанд. агар мо ба асарҳои асотириву таърихӣ назмиву насрии ниёгонамон назар афканем, ба мо маълум мегарданд ки онҳо барои баланд бардоштани ҳисси худшиносӣ ва ватанпарастӣ мекӯшиданд ва асарҳо эҷод мекарданд ки абулқосим фирдавсӣ бисёр ба маврид гуфтааст. нигаҳ кун бадин лашкари номдор, ҷавонони шоистаи корзор, зи баҳри бару буму фарзанди хеш, зану кӯдаки хурду пайванди хеш, ҳама сар ба сар тан ба куштан диҳем, аз он беҳ ки кишвар ба душман диҳем. мисраҳои шеърии шоирро сармашқ ва шиори зиндагии худ қарор дода барои ҳимоя ва мудофиаи марзу буми кишвари соҳибистиқлоламон тоҷикистон камари ҳиммат мебандам. боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз мо рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистонро ҷашн мегирем. ман бо ҳамхизматонам дар асоси низоми қонунгузорӣ содиқона ва шарафмандона марзу буми кишвари соҳибистиқлоламон тоҷикистонро ҳимоят менамоем. ҳифзи ватан, дастовардҳои истиқлолияти миллӣ ва сулҳу осоиш вазифаи муқаддаси ҳар як фарди бо нангу номус мебошад. ин вазифаи муҳим вақте сарбаландона иҷро мешавад ки моҳияти истиқлол, арзишҳои давлати демокративу ҳуқуқбунёд дарк шавад ва бо чунин дарки воқеӣ гиромидошти ин меъёрҳо ҳамчун омили аслии мавҷудияти ҷомеаи мутамаддин ва ободии рӯзгори ҳар фард сомон ёфта эҳсоси соҳибватан будан дар вуҷуди ҷавонон парвариш меёбад ва ифтихори ватандориро бо тамоми ҳастӣ дар меёбанд. хушбахтона чунин муҳит ва рӯҳия дар сафҳои артиши миллӣ мо ба хубӣ мушоҳида мешавад. ҷавонони далеру шуҷоъ моҳияти вазифаи муқаддаси худро дарк карданд ва итминон аст ки афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ ҳомиёни матиниродари ватан барои иҷрои вазифаи пуршарафу муқаддаси худ ҳифзи истиқлолу озодӣ, ҳимояи марзу буми ватан, таъмини суботу оромӣ ва ягонагии ҳуқуқбунёдии давлату ҷомеа бо иродаи матин азм менамояд. бинандагони азиз, барномаи ҷашнии субҳи тоҷикистонро идома медиҳем ва қобили зикр аст ки воқеан конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо он ки роҳи рушди давлатдории навини тоҷикистонро муайян кард, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро арзиши олӣ эътироф кард ва вобастагии шаҳрванд ва давлатро муқаррар намуд ва дар низоми давлатдории навини тоҷикон нақши калидӣ бозӣ
бемуҳобо метавон гуфт ки ҳуҷҷати сарнавиштсоз аст, бахтномаи миллат аст ва бо он ки давлату миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун миллати соҳибдавлат дорои давлати мустақили миллӣ муаррифӣ кард, воқеан шиносномаи давлат аст. Ба ин манзур ҳоло суҳбате дорем бо муҳаммадҷон ҳамидзода, судяи суди ноҳияи исмоили Сомонӣ. дар ибтидои суҳбат мегуфтед ки ҳуҷҷати сарнавиштсоз будани Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар чӣ таҷассум меёбад ё асос меёбад? Конститутсия ин шакли олии зуҳуроти ҳуқуқ буда дар давраҳои дигаргунсозиҳои куллии ҳаёти ҷамъиятӣ бо мақсади таъмини гузариши ҳаёти ҷамъиятӣ аз як марҳалаи анъанавӣ ба марҳалаи сифатан нави инкишофи тарихӣ қабул мегардад. Ва албатта Конститутсия худ як навъи қонун аст, вале он бо назардошти тартиби шакли қабул ва инчунин бо назардошти аҳамияти ҳуқуқияш аз дигар қонунҳо фарқ мекунад ва муҳаққиқон бар он назаранд ки бо қабули Конститутсия дар ин ё он давлат таърихи нави инкишофи ҳамун давлат оғоз мегардад. Ва албатта худи Конститутсия самтҳои асосии пешрафту инкишофи ҳар як давлатро барои 10-солаҳо ва ҳатто 100-солаҳо муайян мекунад ва аз ин аст ки Конститутсияро ҳамчун санади олии барномавӣ меноманд ки он дурнамои ҳар як халқу миллатро муайян месозад. Ва бо қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар худи ватани азизамон дигаргуниҳои куллӣ дар тамоми соҳаҳои ҳаёти давлатию ҷамъиятӣ, ислоҳоти иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ, фарҳангӣ, ҳуқуқӣ оғоз гардиданд ва самтҳои асосии инкишофи давлат ва ҷомеа муайян гардиданд. Ва ба ҳамагон тавре маълум аст, Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи вазъияти ниҳоят мураккаби сиёсӣ қабул гардида буд. Яке аз ҳадафҳои асосии Конститутсия ин ба эътидол овардани вазъи сиёсии кишвар ва таъмини сулҳ дар мамлакат буд ва ба ҳамин хотир зарурати қабули ҳама пешниҳоду ақидаҳои гурӯҳҳои мухталифи ҷомеаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва инчунин ба эътибор гирифтани муҳимтарин ва арзишмандтарин санъатҳои байналхалқӣ ва инчунин дигар санъатҳое ки дар таъмини сулҳу осоиштагӣ ва инчунин дар ба эътидол овардани вазъи сиёсӣ метавонанд таъсири калон дошта бошанд, ба эътибор гирифта шуданд. Конститутсия тавонист ки ҳамчун заминаи боэътимоди ҳуқуқӣ дар ба эътидол овардани вазъи сиёсии мамлакат гардад. Ва мо бояд як чизро дарк намоем ки дар ҳамин Конститутсия ки ҳаҷман он қадар калонам набошад, вале мазмунан ҳар як меъёри он қариб ки як соҳаро метавонад самти инкишоф пешрафташро нишон диҳад. Ва ҳамин тавр дар моддаи яки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон маҳаки асосии давлатдории мо, яъне Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона ифодаи қонунии худро пайдо кард ва дар шакли қонун акнун Ҷумҳурии Тоҷикистон агар гӯем шиносномаи худро низ пайдо кард, хато намекунем ва ҳамчун давлати мустақил ифодаи қонунӣ пайдо намуд. нақши Конститутсия дар таҳкими низоми судии Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна аст? Дар моддаи нави Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳокимияти давлатӣ дар асоси таҷзияи он ба се шохаи мустақил, яъне ҳокимияти қонунгузор, иҷроия ва судӣ амали он муайян гардид ва ин барои боз ҳам мустаҳкам намудани нақши мақомоти судӣ дар низоми мақомотҳои ҳокимияти давлатӣ, инчунин барои боз ҳам мустаҳкам намудани низому сохтори мақомоти судӣ таъсири бағоят калон гузошт, чунки акнун ҳамчун ҳокимияти мустақил дар сатҳи Конститутсия пазироии ҳокимияти судӣ худ ин барои мустақилона ва бе дахолати дигар мақомотҳои давлатӣ ба роҳ мондани адолати судиро таъмин менамояд. Ва ҳамин аст ки дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон боби алоҳида, яъне боби 8 суд номгузорӣ шуд ки он аз моддаи 84 то моддаи 92 ки 9 моддаро дар бар мегирад. муҳимтарин меъёрҳо ҷиҳати ташкилу фаъолияти мақомоти судӣ, муайян намудани низоми судӣ бо тарҳи нав, инчунин тартиби интихобу таъини судяҳо бо муқаррар кардани муҳимтарин меъёрҳо ифодаи қонуни худро пайдо намуд. Ва дар моддаи 84 низ муқаррар гардид ки ҳокимияти судӣ мустақил буда аз номи давлат ва аз тарафи судяҳо амалӣ мегардад. ҳокимияти судӣ ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд, манфиати давлат, муассисаву ташкилотҳо, қонуният ва адолатро ҳифз менамояд. Ва албатта қайд кардан ба маврид аст ки бо қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон низ низоми
судии мамлакат низ бо тартиб бо як тартиби хос дар конститутсия бо меъёри алоҳида ифодаи қонуни худро пайдо намуд ки дар моддаи 84 бо чунин зайл муқаррар шудааст яъне адолати судиро дар ҷумҳурии тоҷикистон суди конститутсионӣ суди олӣ иқтисодӣ суди ҳарбӣ суди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон судҳои вилоятҳо суди шаҳри душанбе судҳои шаҳру ноҳияҳо судҳои иқтисодии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон вилоятҳо ва суди иқтисодии шаҳри душанбе дар ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ мегардонанд ва албатта бо чунин низом айни ҳол дар татбиқи адолати судӣ фаъолияти мақомоти судӣ баро монда шуда истодааст ва инчунин дар сатҳи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон муҳимтарин принсипҳои татбиқи адолати судӣ ифодаи худро низ пайдо кардаанд аз ҷумла мустақилияти судҳо инчунин ба тарзи мубоҳиса ва баробарӣ иштирокчиёни мурофиа баррасӣ гардидани парвандаҳо инчунин ошкоро будани мурофиаи судӣ забони пешбурди мурофиа ки ин забони давлатӣ ва ё ин ки забони аксарияти аҳолии маҳал муқаррар карда шудааст муайян гардид ва инчунин аз ҷониби судҳо дастаҷамона ва танҳо баррасӣ шудани он ки дар моддаи 88 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ифода ёфтааст барои таъмини адолати судӣ дар мамлакат хизмати хеле калон ин меъёрҳо низ карда истоданд ва албатта қайд кардан ба маврид аст ки дар ҳамин конститутсия бо мақсади мутобиқати дигар санадҳои меъёри ҳуқуқӣ инчунин санадҳои меъёри ҳуқуқӣ ки аз ҷониби маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагон ҳангоми ҷаласаи якҷоя ва ё ин ки маҷлиси миллӣ маҷлиси намояндагон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар мақомотҳои давлатӣ қабул карда мешаванд бо мақсади муайян кардани мутобиқати онҳо инчунин бо мақсади ҳалли баҳсҳои байни мақомоти давлатӣ доир ба салоҳияташон суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз бо мақсади таъмини риояи меъёрҳои конститутсия ва инчунин мувофиқати ҳамаи санадҳову дигар санадҳои ҳуқуқиву дигар санадҳои зерқонунӣ ба конститутсия айни ҳол амал карда истодааст ва ин низ дар моддаи 89 ҳамчун ваколияти истисноӣ бевоситаи суди конститутсионӣ ифодаи худро пайдо намуд. имрӯз мушоҳида мекунем ки ҷавонони мо ба конститутсия ба меъёрҳои он ба дигар санадҳои ҳуқуқие ки дар ҷумҳурии тоҷикистон амал мекунанд арҷ мегузоранд эҳтиром мегузоранд ҳамзамон бо доштани фарҳанги баланди ҳуқуқӣ эҳтиром мегузоранд ба ҳуқуқҳои ҳамдигар. инҷо ҳамкоронамон аз фазои ҷавонон аз нигоҳи онҳо ба конститутсия як наворе омода карданд ки ҳоло ҳамроҳ тамошо мекунем ва пасон суҳбатамонро идома медиҳем. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон санади олии ҳуқуқи давлат буда 6 ноябри соли 1994 бо тариқи райпурсии умумихалқӣ қабул карда шудааст. райпурсиро президент ва ё маҷлиси намояндагон бо тарафдории на камтар аз 3/2 шумораи умумии вакилони худ таъин мекунад. дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳар шахс вазифадор аст конститутсия ва қонунҳоро риоя кунад, ҳуқуқ, озодӣ, шаъну шарифи дигаронро эҳтиром намояд. надонистони қонун ҷавобгариро истисно намекунад. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон як пояи устувори ҷомеаро дар бар гирифта онро бахтномаи миллат ҳам гуфтан мумкин аст. дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дард шудааст ҳокимияти судӣ ҳуқуқ озодии инсон шаҳрванд манфиати давлат ташкилоти муассисаҳо қонунияту адолатро ҳифз менамояд. инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ мебошанд. ҳаёт, қадр, номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии инсон дахлнопазиранд. ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро давлат эътироф, риоя ва ҳифз менамояд. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон қонуни асосии давлат, унсури марказии низоми ҳуқуқии кишвар, заминаи эҷод ва такмили минбаъдаи қонунгузорӣ, муайянсозандаи дурнамои пешрафти ҷомеа ва давлат мебошад. конститутсия ҳамчун дастоварди бузурги мардуми тоҷикистон заминаҳои ҳуқуқӣ, эъмори давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявии тоҷиконро фароҳам овард. ҳамин гуна ки дидем ҷавонони мо ба конститутсия арҷ мегузоранд ва фаҳмишҳои зиёде доранд вобаста ба конститутсия ҳамчун ҳуҷҷати сарнавиштсоз. имрӯз таваҷҷӯҳ ба ҷавонон ҳамчун нерӯи созанда ҳамчун қишри фаъоли ҷомеа хеле зиёд аст ва махсусан ҷавонон дар конститутсия низ дастгирӣ ёфтаанд. дар ин хусус чӣ назар доред? яъне манзурам дастгирии ҷавонон аст. дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон синни ба вазифаи судягӣ таъин гардидан муқаррар карда шудааст ки дар он ҷо
ҳар шахс ки дорои маълумоти олии ҳуқуқшиносӣ мебошад ва синни ӯ ба 25 солагӣ расидаасту шаҳрванди танҳо ҷумҳурии тоҷикистон аст метавонад ба вазифаи судягӣ хуб таъин карда шавад, пешбарӣ карда шавад, ки ин ҳам бешак ин аз иқдому дастгирии роҳбарияти олии мамлакат ва инчунин мақоми олии қонунгузор аст ки на танҳо дар таъини кадрҳо ба вазифаи судягӣ, инчунин дар таъини кадрҳо ба вазифаи вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, аъзои маҷлиси миллӣ, инчунин ба вазифаи аъзои ҳукумат таъин шудан аст ки онҷо синни сол аз синни 30 солагӣ нишон дода шудааст ва инчунин дар дигар мақомотҳои давлатӣ низ барои дастгирии бевосита ҷавонон дар иштирок намудан дар идоракунии давлатӣ ва ишғоли мансабҳои давлатӣ хуб танзими ҳуқуқи худро пайдо намудааст. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо муҳаммадҷон ҳамидзода, судяи суди ноҳияи исмоили сомонӣ. бахшҳои дигари барномаи субҳи тоҷикистон ҳамоно идома дорад. дар идома моро ҳамроҳ бошед.